Бача, салом алейкум. Як обращение нест, як предупреждение. Одамое ки да шумо махол нест, ку мо да Кореям, бачо. Гамша нахре, бадои 2-3 рӯз мо мерам, ҳами Корея ай шумо далшо одаморо фан кардан гири. Ну, пешай рафтан, вақте мо рафтем ёки да ҳами ҷамъ, мо 3 та видео мекунем, документальный ролик мекунем да YouTube канал, 3 серия. Нишон медиҳем ки в течение 3 сол кадом компания ки хича номери 1 мегирад ку, чихиш одаморо фан кардагие. Я хала до такой степени наглые, ки одаморо пулша гирифтагие, то ҳозира мошин рой накади яка. Бо дасторсо то намёк мекунем ку ҳоли ма брам мошини арзонро мекунем. Он мошини пусидагии ту ку братан да ҳеҷ ки дар кор неста. Ёки меги ма ду мошин мегирем, одамо да падарка мекунем. Ака 10 каса фан кади ку якта мошин падарка кини, у гуноҳҳои шуморо маҳкам намекунад ака. Боравай, мо вообще сахраи ҷангара нестам, ҷанг каданиам нестам. Раз шумо ҳамин кора сар кади, мо тамом мекунем. Вақте серияи мо мебурояд ку ролик, ака мо уже информатсионно достаточно ҷамъ кардем. Гуфтам да вақти рӯздагӣ ягон каса хафа накунам. Шумо да фикрам достаточно пул кор кардагӣ, вақте се ролики мо бурояд, шумо уже мошин бизнес намешӣ. Ёки карточка мекуре, ёки пиёз. Ну да Корея ҳастай одамои достойни, акои зур. Ака мо проти шумо ягон чи надорам. Шуморо хафа каданиам нестам. Одамои ҳастай мегӯм достойни да Корея. Ну одамои ҳастай ки хича номери 1 мегира, тамошо мекунем баъд. Одамое ки ака достойне, мо проти шумо ягон чи яхилот мана мебинӣ, салом мекунӣ, мо қад шумо местам як ним соат чақчақ мекунем, акаҷоно мо проти шумо ягон гап надорам. Агар ягон гапам бугӯ, мана шумо бахшиш мепурсам и плюс хафа каданиам нестам шуморо ака. Ну одамо дар миёни шумо ҳастай ки одаморо конкретно фаҳм мекунанд. Услуга места 90 000, 100 000 мегиранд, 100 000 места 120 000. Ай беғарзи пуле ки мегиранд мошина рой кардан, бо нафси ва ё даи 3 сол ку сери намекунанд. Бора ҳавай сари 100 каса мехӯранд, як К5, як BMW мурда гира гив мекунанд, мега ина маҳ бачаҳо арзонак бигире. Вай уже сари 100 каса хӯрдак, як мошин падарка мекунанд. Ака у подписчикои накруткаи кадагӣ ку гив да у да ту ёрдам намекунад. Бора ҳавай ёки ту ай пишти ма гап задана бас мекунӣ, ёки мо точно сари ягон каса мехӯрем ака. Худтон эҳтиёт кунӣ, дар панои худо бошед.